расонаҳои Тоҷикистон имрӯз 28 апрел дар пахши ахбори вобаста ба вируси короно бо ҷуръаттар аз дирӯз шуданд. гирифторӣ ба короно маргу миразон ва хабарҳои вобаста ба ин беморӣ имрӯз ҳам дар сархати расонаҳо қарор доштанд. радиои Озодӣ хабар дод, ки гурӯҳе аз сокинони шаҳри Хуҷанд бо назардошти он ки табибону парасторон шабона рӯзӣ дар бемористонҳо ба муолиҷаи дардмандон машғуланд, дар хонаҳои худ ғизо омода карданд ва барои онҳо бурданд. ин ташаббус нахуст дар сафҳаҳои фейсбукии хуҷандиён баён шуд ва бо он ки пуштибонии зиёд пайдо кард, амалӣ гардид. шоми 27 апрел ташаббускорон нахустин бастаҳои хӯроки шом ва қутиҳои 6 литрии пластикии обро барои кормандони беморхонаи марказии вилояти Суғд бурданд ва аз тирезаҳои табақаи аввал ба онҳо расонданд. Азия плюс иттилоъ дод, ки раёсати Суисӣ оид ба рушд ва ҳамкорӣ ва хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид барои хариди лавозимоти беҳдоштӣ ва мубориза бо короно ба Тоҷикистон 500 000 сомонӣ кӯмак кардааст. паём аз манъи вуруди беморон ба маркази ташхисию табобатии Авис дар шаҳри Старавшан баъди сироят ёфтани табиби терапевти ин марказ хабар дод. ҳамчунин ин сайт бо такя ба манобеаш аз марги як нафар дар ин марказ, як корманди фабрикаи паррандапарварӣ ва як мутахассиси ширкати Оби Зулол дар ин шаҳр иттилоъ медиҳад. сайти Пайк навишт, шаби 27 апрел собиқ корманди бозрасии давлатии автомобилӣ дар ноҳияи Спитамен Илҳом Шерматов аз илтиҳоби шуш ва таби баланд вафот кард. бино ба иттилои наздиконаш ном бурда 50 сол дошта сокини ҷамоати деҳотӣ ба номи Турсун Улҷабоев, кӯчаи ба номи Юсуфӣ, ноҳияи Спитамен будааст. ахбор хабар медиҳад, ки дар бахши аъзами мактабҳои олии Тоҷикистон имтиҳонҳои пеш аз муҳлат оғоз ёфтаанд. ба донишҷӯён гуфтанд, ки баъди супурдани имтиҳонҳо онҳоро то моҳи сентябр ҷавоб медиҳанд. ин сайт бо истинод ба манбааш дар вазорати маориф навиштааст. аз ҳукумати Тоҷикистон дастур шуд, ки имтиҳонҳои пеш аз муҳлат оғоз шавад. имрӯз дар тамоми муассисаҳои кишвар рейтинг ва имтиҳонҳо оғоз гардиданд. радиои Озодӣ бо намояндаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ Галина Перфилева дар бораи коронавирус, фавти пайҳами бархе аз сокинон аз илтиҳоби шуш ва масоили дигар мусоҳиба баргузор кард. Перфилева ба қисме аз суолҳо намедонам ва иттилоъ надорам посух дод, аммо гуфт, Тоҷикистон бояд ба бадтарин сенорио омода бошад. сайти Маркази таҳлилии Осиёи Марказӣ бо истинод ба як манбааш дар раёсати тандурустии вилояти Суғд навишт, беморхонаи вилоятии Суғд, таваллудхонаи шаҳрии Хуҷанд ва беморхонаи бачагона ба марокизи қабули гирифтори короно табдил шудааст. танҳо дар беморхонаи вилоятӣ ҳадди аққал 400 нафар гирифторони вируси короно бистарӣ шуданд ва ҳар рӯз 5-6 нафар ҷон медиҳанд. як табиби ин беморхона ба расона гуфтааст, ки мақомоти амниятӣ аз онҳо қатъиян талаб карданд, ки тамоми маълумот дар бораи короноро махфӣ доранд. Азия плюс иттилоъ дод, ки Абдуманон Шарипов, падари рӯзноманигори зиндонӣ Далер Шарипов, ба ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон муроҷиат карда, аз ӯ хостааст дар ташхиси писараш мусоидат кунад. гуфта мешавад, Далер Шарипов аз тангии нафас ва дарди қалб шикоят мекунад. паём аз даргузашти Тоҷибоева вилоят, муовини раҳбари мактаби рақами 3 шаҳри Хуҷанд ва собиқ корманди шуъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд Аслонов Акрам, ки ба ҳайси муаллими мактаби хусусии Гёте кор мекардааст, аз бемории COVID-19 гузориш дод. радиои Озодӣ иттилоъ дод, 14 корманди соҳаи тибро дар шаҳри Кӯлоб баъди адои давраи карантин дубора зери муоинаи доимӣ гирифтаанд. мақомот гуфтанд, ташхиси аввал ҷиҳати маълум кардани бемории ҳамагир дар онҳо номуайян аст ва бояд дафъаи дуввум озмоиш кунанд. ин гурӯҳи пизишкон аз моҳи март то 10 апрел ба нигоҳубини тақрибан 60 нафаре машғул буданд, ки аз хориҷа ва асосан аз Русия баргашта дар бемористони касалиҳои сироятии Кӯлоб давраи карантинро пушти сар карданд.
хабаргузории авесто навишт, барои мубориза бо короно гурӯҳи махсуси вазорати корҳои дохила ҷалб шудааст. ин гурӯҳ ба зидди уфунӣ кардани биноҳо ва амокини серодам машғул хоҳад шуд. азия плюс гузориш дод ки як ҳафта инҷониб дар даромадгоҳи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шахсони аз душанбе омадаро табибон пешвоз мегиранд. таби онҳоро санҷида ба ҷудо нигаҳдории худ муддати 14 рӯз ӯҳдадор мекунанд. бо ин шахсон ҳамчунин дар бораи тадбирҳои пешгирии сирояти коронавирус корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешаванд. паём аз даргузашти як ҷавони 32 сола ки 1.5 сол қабл аз зиндон озод шуда буд аз COVID-19 иттилоъ дод. ҷасади ӯро ба хонаводааш надоданд ва бо ҷанозаи бисёр мухтасар табибон дафнаш карданд. ҳайдар акрамови 32 сола бо иттиҳоми салафӣ 3 соли зиндонро паси сар карда рӯзи 18 ноябри соли 2018 аз зиндон озод шуда буд. азия плюс навишт ки дар сӯхт фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ барои хариди либосҳои ҳимоятӣ барои табибон маблағ ҷамъоварӣ мекунанд. онҳо гуфтанд ки захираи ин либосҳо дар беморхонаҳо ба охир мерасанд. радиои паём дар фазои сиёсат садои ҷадид. радиои паём илм, фарҳанг, навид. радиои паём машварат, баҳс, гуфтушунид. дар тамоми дунё рӯи расонаи интернетии радиопаём.net